Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ, барномаи ахборро мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбон Қурбонзода. Бо супориши президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз лаҳзаҳои аввалини пас аз рух додани заминҷунбии рӯзи 13 апрел комиссияи ҳукуматӣ таҳти роҳбарии муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ба ноҳияҳои водии Рашт сафар баргардид. Комиссияи ҳукуматӣ иборат аз намояндагони роҳбарии вазорату идораҳои вобаста ба ҳолатҳои фавқулода, захираҳои давлатӣ, сохтмон, геология, заминсозию геодезия ва мақомоти маҳаллии иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба омӯзиши ҳамаҷонибаи оқибатҳои заминҷунбӣ ва муайян намудани ҳаҷм ва намудҳои кӯмаки фаврӣ ба мардуми зарардида машғуланд. Тибқи супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷм ва роҳу воситаҳои расонидани кӯмак ба мардум ва бартараф намудани пасомадҳои ин офати табиӣ бояд ҳарчи зудтар муайян карда шуда, ба корҳо барои бартараф намудани мушкилиҳои пеш омада суръат бахшида шавад. Тибқи маълумоти то ин лаҳза дастрасшуда дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод 94 хонаи истиқоматӣ пурра ва 50 хона қисман вайрон шуда, ба 61 хонаи дигар осеби сабук расидааст. Ҳамчунин се муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва наздики 200 иншооти гуногуни дигар зарар дидаанд. Хотиррасон бояд намуд, ки 13 апрели соли 2025 соати 9:24 дақиқа дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон заминҷунбӣ рух дод. Қувваи ларзиши замин дар марказаш, ки дар масофаи 160 километр аз шимолу шарқ аз шаҳри Душанбе ва 21 километри шарқ аз маркази ноҳияи Рашт қарор дошт, 5-6 балл ва дар шаҳри Душанбе 3 баллро ташкил дод. Бо супориши президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оқибатҳои заминҷунбӣ дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод бартараф мегардад. Бо ин мақсад ситод оид ба бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ ташкил шуда, ҳаҷми зарар муайян карда мешавад. Гузориши ҳамкоронам. 13 апрели соли равон дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон заминларза ба қайд гирифта шуд. Тибқи маълумоти хадамоти геофизикии Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон соати 9:24 заминҷунбӣ рух дода. Қувваи ларзиши замин дар марказаш, ки дар масофаи 160 километраи шимолу шарқ аз шаҳри Душанбе ва 21 километраи шарқ аз маркази ноҳияи Рашт қарор дошт, ҷунбиши замин 5,6 баллро ташкил дод. Бо супориши президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон комиссияи ҳукуматӣ таҳти роҳбарии муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода дар ноҳияи Тоҷикобод бо фаъолияти ситоди доимо амалкунанда аз ҳисоби кормандону сокинони ноҳияи Тоҷикобод, ки барои кӯмак намудан сафарбар карда шудаанд, аз ҳолати сокинони зарардида дида намуда, ба ҳолатҳои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ шинос шуданд. Дар натиҷаи ин офати табиӣ дар деҳаҳои Ғанишоб ва Сафедоби ҷамоати деҳоти Қалъаи Лаби Об ва деҳаҳои Сари Чашма, Бӯстон, Пуликалон ва Анвар Қаландарови ҷамоати деҳоти Лангари Шоҳи ноҳияи Тоҷикобод хонаҳои истиқоматӣ, биноҳои ёрирасон, муассисаҳои таълимӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ зарар диданд. Мавриди зикр аст, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон саривақт бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ва ба манзили зист таъмин намудани оилаҳои зарардида тадбирҳои мушаххасеро амалӣ менамояд. Бо супориши президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз лаҳзаҳои аввалини рух додани заминҷунбӣ комиссияи ҳукуматӣ таҳти роҳбарии муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ба ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод сафарбар гардид. Комиссияи ҳукуматӣ иборат аз намояндагони вазорату идораҳои вобаста ба ҳолатҳои фавқулода, захираҳои давлатӣ, сохтмон, геология, заминсозию геодезӣ ва мақомоти маҳаллии иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба омӯзиши ҳамаҷонибаи оқибатҳои заминҷунбӣ ва муайян намудани ҳаҷм ва намудҳои кӯмаки фаврӣ ба мардуми зарардида машғуланд. Масъулини Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон маълумоти охирро дар бораи пайомадани зилзила дар ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод чунин шарҳ дод. Тавре ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, таърихи 13 апрели соли 2024 дар натиҷаи заминларза дар як қисмати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Рашт, ноҳияи Рашт ва ноҳияи Тоҷикобод аз офати табиӣ заминларза зарар диданд. Дар натиҷаи заминларза дар ин ҷо қисмати зиёди манзили истиқоматии шаҳрвандон ба пуррагӣ хароб гашта, қисмати дигар иншоотҳои ёрирасон зарар диданд. Дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда, дар гурӯҳи корӣ вазирон, раисони кумита ва Намояндагони вазорату идораҳои дахлдор барои муайян намудани зарари офати табиӣ ва боварҳои вохӯрӣ ба шаҳрвандони аз офатҳои табиӣ зарардида омода буданд. Имрӯз таҳти роҳбарии муовини сарвазир се гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Рашт, се гурӯҳи корӣ дар ноҳияи Тоҷикобод амал намуда, то рӯзҳои наздик миқдори муайяни пурра зарардагон ва қисман зарардагони аҳолӣ аз офатҳои табиӣ зарарда муайян карда мешавад. Дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат, имрӯз аллакай барои шаҳрвандони аз офатҳои табиӣ зарарда маводи ғизоӣ дар ноҳияи Рашт дар анборҳо захира карда шуда, ба ҳамаи аҳолӣ миқдори кӯмак расонда мешавад. Инчунин барои зарардагон хаймаҳои муваққатӣ барои зист дар ҷойҳояшон васл карда шуда истодаанд. Тибқи супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳаҷм ва роҳу воситаҳои расонидани кӯмак ба мардум ва бартараф намудани пасомадҳои ин офати табиӣ бояд ҳарчи зудтар муайян шуда, барои бартараф намудани мушкилотҳои пешомада ба сокинони зарардида сурат бахшида шавад. Имрӯз дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт бо мақсади сурат бахшидани корҳои бартараф намудани оқибатҳои зилзила дар ноҳияҳои зикргардида ситод ташкил карда шуд. Аз лаҳзаи аввал ба амал омадани ин ҳодисаи табиӣ заминларза, ғамхӯрии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки барои вохӯрӣ бо мардум, барои бартараф намудани оқибатҳои ҳолати ба амал омада гурӯҳи кории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд ва ба ноҳияи Рашт сафарбар карда шуд ва аз лаҳзаи аввал маводҳои озуқаворӣ, хаймаҳо ва дигар маводҳои зарурӣ барои зарардидагони офати табиӣ муҳайё карда шуд. Аз ҷониби хадамотҳои дахлдори ситоди ҳолатҳои фавқулода ҷиҳати барқарор намудани роҳҳои вайроншуда, ҷиҳати ба ёрии тиббӣ расондан ба шаҳрвандоне, ки албатта зарар дидаанд, корҳои зарурӣ анҷом дода шуд. Ҳолати имрӯза бисёр корбарӣ рафта истодааст. Ҳамаи мардум аз ин дастгирӣ, аз ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат бисёр хурсанд ҳастанд ва дар якҷоягӣ ҳолати ба миён омада пурра бартараф карда мешавад. Дар ситоди бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ масъулини сохторҳои дахлдор вазифадор шуданд, то дар муҳлати пешбинишуда корҳои барқарорсозӣ анҷом дода шавад. Пойтахти сабз, шаҳри дилҳо ва маркази ташаббусҳо. Чунин мафҳум марбут ба шаҳри Душанбе аст, ки аз рӯи низом ва услуби муосири шаҳрсозӣ имрӯз машҳуру маҳбуб аст. Дар замони соҳиби истиқлолӣ бо таваҷҷӯҳи хосаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва завқи зебоипарастии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ки бо диди наву ҷаҳонбинии васеъ зоҳир мегардад, шаҳри Душанбе устувор рушд намуда, солҳои охир бо мукаммалсозии инфрасохтор аз рӯи сабку услуби миллӣ ва муосири шаҳрсозӣ комилан дигаргун гардид ва ба шаҳри пешрафтаву мутараққӣ, маркази баргузории ҳамоишҳои сатҳи баланд ва чун оинаи миллати соҳибтамаддуни тоҷик ба макони дӯстдоштаи ҳама табдил ёфтааст. Фахриддини Муҳаммад Юсуф гузориш медиҳад. Шаҳри Душанбе дорои инфрасохтори хос, шароити муосири зист ва табиати зебост. Душанбе нигини миллати тоҷик. Инак қадамҳои устувор бо тарҳҳои муосири рушд, рушду пешрафти бесобиқаи пойтахти мамлакат, ки раванди созандагиҳо ва давраи муосири шаҳрсозӣ унвон мегардад, Душанберо чун шаҳри ҳамеша сабз, макони сайру сайёҳат ва пойтахти амнтарин муаррифӣ кард. Раванди ободонӣ ва созандагиҳо, ки аз ҷониби роҳбарияти шаҳри Душанбе бо диди нав аз рӯи тарҳҳои ҳамқадами замон бо фарогирии тамоми бахшҳо роҳандозӣ мешаванд, шурӯъ аз комилгардонии инфрасохтор, шароити муосиру арзандаи зистро дар шаҳри Душанбе муҳайё сохтааст. В нашем городе появилось очень много парков. Появилась у нас возможность прогуляться с детьми, с внуками. Приходим, отдыхаем. Такая красота у нас. Тюльпанов много, детских площадок много. Спасибо нашему правительству, что заботится о детях, о взрослых. Тарҳҳои наҷиб бо қадамҳои устувор, бештар аз 20 нақшаи мукаммали навсозӣ ва муҳайёсозандаи инфрасохтори замонавӣ аз рӯи тарҳҳои муосири шаҳрсозӣ, ки дар давоми 7 соли охир бо сабку услуби хос таҳия ва амалӣ мешаванд, дар пойтахт иншооти таъиноти гуногун бунёд гардид. Дар ин раванд нақшаҳои ободонӣ чун шаҳракҳои навбунёд роҳандозӣ шуда, қоматафрозии биноҳо ва иншооти сохташаванда бо омезиши унсурҳои миллии меъморӣ, ҳамзамон сабку услуби муосир Душанберо ба шаҳри пешрафта мубаддал мегардонад. Ман Ман Сита аз Ҳиндустон. Душанбе шаҳри хеле зебою хуррам аст. Мардуми ин ҷо меҳмондӯст. Шаҳри сайёҳӣ ва иқлими хуб дорад. Дар ҳама ҷо зебогӣ мебошад. Пойтахти мамлакат, ки дорои маҷмӯау кохҳои зебои маъмурию фарҳангӣ, биноҳои баландошонаи хизмативу истиқоматӣ, хиёбону кӯчаҳои васеъ, роҳҳои мошингарди мунфарши бисёрқабата, корхонаҳои хурду миёна ва азими саноатӣ, муассисаҳои маърифатию илмӣ ва адабӣ, инчунин марказҳои замонавии хизматрасонӣ ва толору майдонҳои варзишии ҷавобгӯ ба стандарти байналмилалӣ мебошанд, имрӯз яке аз шаҳрҳои шинохтаи ҷаҳони мутамаддин гардидааст. Имрӯзҳо ҳар як гӯшаи шаҳри Душанбе ба макони таърихӣ, зебову дилфиреб ва сайру гашти сокинону меҳмонони пойтахт табдил гашта, барои ҳар фарди бедору худшиноси миллат боиси ифтихор аст. Бо роҳнамоии сарвари давлат ва таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат рушди соҳаи сайёҳӣ афзалият пайдо намуда, ташаббусҳои бунёдӣ гузошта мешаванд. Дар ҳошияи ҳадафҳои пешгирифтаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри тавсеаи бахши сайёҳӣ дар пойтахт бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иқдомҳои назаррас роҳандозӣ гардиданд, ки дар рушди соҳа заминаи созгор фароҳам овардааст. Масалан, дар заминаи муҳайёсозии инфрасохтори сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе раванди бунёду фаъолсозии меҳмонхонаҳои муосири хуштарҳ ва дорои стандарту низоми ҳамқадами замон чун силсила амалӣ гардида, имрӯз мавриди таваҷҷӯҳ аст. Рейтинг шаҳри Душанбе мавриди таваҷҷӯҳ ва назарсанҷиҳои пайдарҳам. Аввалин рӯйдоди хотирмоне, ки дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии пойтахт соли 2017 ба қайд гирифта шуд, дар раддабандии шаҳрҳои аз нигоҳи туризми ояндадор ҷои аввалро соҳиб шудани шаҳри Душанбе мебошад. Ин назарсанҷиро маҷаллаи сайёҳӣ Search for Travel бар асоси таҳқиқоти ширкати машҳури амрикоӣ Mastercard таҳия кард. Ҳамин тариқ, соли 2018 пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба қатори 10 шаҳри дар айёми баҳор барои сайёҳӣ муносиби Иттиҳоди давлатҳои мустақил шомил гардид, ки ин муждаи фараҳбахшро 19 апрели соли 2018 агентии таҳлилии Турстати Россия низ дар асоси натиҷаҳои назарсанҷӣ интишор кард. Дар саммити Федератсияи ҷаҳонии туристӣ, ки аз 7 то 9 сентябри соли 2018 дар шаҳри Чиндаои Ҷумҳурии Халқии Хитой баргузор гардида буд, шаҳри Душанбе ба узвияти Федератсияи ҷаҳонии шаҳрҳои туристӣ низ пазируфта шуд. Дар соли 2019 бошад, тибқи назарсанҷии навбатии агентии иттилоотии Турстат, пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба даҳгонаи беҳтарин шаҳрҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил барои сайёҳати тирамоҳӣ шомил шуд. Душанбе бо таърих, табиат, маданияти меросии худ диққати сайёҳони зиёдро ҷалб менамояд. Бунёди меҳмонхонаҳои панҷситорадор, иншооти тиббӣ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, бунёди биноҳои истиқоматии замонавӣ ва иншооти тиҷоратӣ, чойхонаҳои бо нақшу нигори миллӣ ороёфта, кохҳои бегазанди зебоии хоси меъморӣ, китобхонаву осорхона, ки беназир дар Осиёи Марказӣ мебошанд, яке аз самтҳои афзалиятноки рушди сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе аст. Кишвари амн тибқи назарсанҷии маркази таҳлилии амрикоӣ Гэллап, ки аз рӯи андешаи шаҳрвандони 142 давлати дунё амалӣ гардида буд, Тоҷикистон дар зинаи дуюми ҷадвали амнтарин кишварҳои олам ҷой гирифт. Лоиҳаҳои ҷадид бо инфрасохтори мукаммал ҳамакнун дар доираи татбиқи минбаъдаи нақшаи генералии шаҳри Душанбе тибқи лоиҳаҳои бо меъёрҳои байналмилалии шаҳрсозӣ таҳия гардида, як қатор кӯчаву хиёбонҳо ва маҳаллаҳои пойтахт мавриди навсозию ободонӣ қарор доранд. Бо дар назардошти имконоти фароҳам гардида, тамоми тарҳҳои бунёдӣ аз рӯи услуби хос бо ҷоринамоии унсурҳои миллии меъморӣ роҳандозӣ мегарданд. Бо талош ва ғамхории пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тадбирҳои наҷибу шоистаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, имрӯз Душанбе ба шаҳри сабзу хуррам ва ободу пешрафта табдил ёфт. Ин аст, ки дар тамоми фасл шаҳри Душанбе сарсабзу гулпӯш аст. Чунин низом асоси таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардон ва паҳн шудани назару ақидаҳои нек дар сомонаҳои тарғиботӣ, хусусан пайҳам инъикос шудани дастовардҳои шаҳри Душанбе чун шаҳри ҳамеша сабз дар воситаҳои таблиғотӣ аст. Бо дар назардошти афзудани таваҷҷӯҳ, шаҳри Душанбе аз даҳгонаи шаҳрҳои амнтарин, беҳтарин шаҳри сайёҳат ва сайру гашти шабона эътироф гардидааст. Мегаполис ҳамакнун марҳилаи нави рушд бо лоиҳаҳои азим Душанберо ба шаҳри беҳамто дар сайёра мубаддал хоҳад кард. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Ахбор, шаҳри орзуҳо. Дуюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин навбат бо шаклу шеваи нав ва имкониятҳои фарох барои довталабони тоҷикистонӣ доир шуд. Муассисаҳои иштирокчии ин тадбир аз 12 давлати дунё буда, сар аз 14 то 18 ҳамин моҳ идома меёбад. Гузориши Наврӯз Сафаров дар ин хусус. Ҳамин як маротибаи дуюм аст, ки бо як иқдоми маорифпарваронаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷ дар кишвари мо баргузор мегардад. Ин тадбир ба хотири рушди ҳамкориҳо миёни муассисаҳои миёна ва олии касбӣ рӯи даст гирифта шуда, беҳтарин имконият барои довталабони тоҷикистонӣ ҷиҳати дохил шудан ва идомаи таҳсил ба дигар макотиби олии берун аз кишвар аст. Яъне ба василаи ин ҳамоиш хатмкунандагони кишвари мо метавонанд дилхуд донишгоҳу донишкадаҳои писандидаи худро интихоб карда, бо имтиёзҳои мухталиф ва имкониятҳои фарох соҳиби номи пуршарафи донишҷӯ шаванд. Довталабоне ки хоҳиши дар хориҷ аз кишвар таҳсил кардан доранд, ин як имконияти хуб аст ва метавонанд шиносоӣ бо ин муассисаҳо, бо он ихтисосҳое ки вобаста ба бистсолаи омӯзиши фанҳои табиӣ, дақиқ, риёзӣ эълон кардани Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон он ҳадафҳои стратегие ки мамлакати мо эълон кардааст бо суръат саноатикунонии мамлакат, инчунин таъмини амнияти озуқаворӣ, баровардани кишвар аз бунбасти коммуникатсионӣ, таъмини истиқлолияти энергетикӣ. Албатта, имрӯз он муассисаҳое иштирок доранд дар ин фестивал намоишгоҳ, ки кадрҳо дар самтҳои стратегии мамлакат ва он стратегия ва барномаҳои ҳукуматие ки қабул гардидааст, дар ҳамун самт кадрҳо дар ин муассисаҳо омода карда мешаванд. Дар рӯзи аввали фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷ 84 муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ аз 12 давлати дунё, аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Аморати Муттаҳидаи Араб, Малайзия, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Беларус иштирок доранд. Макони баргузории чорабинии маркази Экспо Душанбе ба шумор рафта, дар он барои иштирокдорон имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. Я представляю Ивановский государственный энергетический университет, Егоров Сергей Анатольевич, декан факультета по подготовке иностранных студентов. За последние 2 года мы увеличили прием студентов из Таджикистана в 5 раз. Мы предлагаем бюджетные места для поступающих и высокооплачиваемые профессии, которые связаны с электроэнергетикой, с проектированием объектов энергетики. Мы готовим специалистов для различных электрических станций, для атомных, тепловых станций. И специалисты востребованы во всем мире. Сейчас идет строительство атомных станций в различных зарубежных странах, и студенты, которые заканчивают учиться, заключают договора и могут рассчитывать на работу за рубежом. Ҳам аз ҷиҳати иштироки фаъолонаи довталабон ва ҳам аз лиҳози теъдоди зиёди иштирокчиёни хориҷӣ фестивал намоишгоҳи имсола бартариятҳои зиёд дошт. Зеро соли қаблӣ агар наздики 30 донишгоҳу донишкадаҳои олии кишварҳои хориҷ ҳузур доштанд, имсол ин нишондод ба 84 баробар гардид. Яъне ин ба он маъност, ки дар заминаи сиёсати дарҳои бози ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳо дар самти мактабу маориф миёни давлатҳои хориҷ беҳтар гардида самароваранд. Коллеҷи мо дар шаҳри Лондон аст ва гуфтан мумкин аст, ки яке аз беҳтарин муассисаҳои олии касбӣ дар минтақа дониста мешавад. Самти фаъолияти мо омода сохтани мутахассисон дар самти технологияи иттилоотӣ ва роҳу коммуникатсия мебошад. Ҳоло мо ба ин фестивал бо тозатарин дастовард омадем ва ҳамаи имкониятҳоро барои ҷалби донишҷӯёни тоҷик ба ин даргоҳ истифода менамоем. Мо пай бурдем, ки хоҳишмандон аз кишварҳои шумо барои дохил шудан ба донишгоҳҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ хеле зиёд аст. Мо омодагӣ мебинем барои муаррифии имкониятҳои муассисаи таълимии худ ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон. Мо рӯзҳои 16 ва 18 дар сафарем, яъне ба дигар минтақаҳои ватани шумо сафар мекунем. Мы очень рады присутствовать здесь сегодня на второй международной выставке, которая проходит в городе Душанбе. Мы представляем Московский политехнический университет. У нас более 10 факультетов, да, направлений, разных специальностей. В частности, знаю то, что ребята из города Душанбе, Республики Таджикистан, предпочитают там факультеты информационных технологий, да, экономику управления. Фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷ барои шиносоии ҷавонону наврасони кишвари мо бо дастоварду имкониятҳои донишгоҳҳои машҳури ҷаҳон, ҷалби онҳо ба ин муассисаҳо ва амсоли ин буда, то рӯзи 18 апрел идома меёбад ва баргузории ин тадбир дар вилоятҳои Хатлон ва Суғд низ дар назар дошта шудааст. Барномаи ахбор ба анҷом мерасад. Муваффақу хонобод бимонед.